давоми як шабона рӯзи охир дар 6 минтақаи тоҷикистон омадани сел сабт шудааст. хушбахтона дар ин офатҳои табиӣ ягон ҳолати талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. ин офатҳои табиӣ дар кишвар бори дигар масъалаи муҳоҷирати экологиро доғ кард. оид ба вазъи муҳоҷирати экологӣ, сардори шӯъбаи ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуди раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқуллода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти суғд шодиҷон розиқов чунин гуфт: дар ҳудуди вилояти суғд 293 минтақаи хавфнок ба қайд гирифта шудааст ки аз инҳо 88 минтақаи аввалин дараҷа ба қайд гирифта шудааст. муҳоҷири экологии шаҳрвандоне мебошад ки дар ҷои хавфнок зиндагӣ дорад. тибқи қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо ҳамун шаҳрвандоне ки дар ҷое ки минтақаи хавфнок зиндагӣ мекунанд бо гурӯҳи комиссия ба ҷои бехавф кучонида мешаванд. тибқи хулосаи комиссия, оилаҳое ки хонаҳояшон дар минтақаҳои хавфнок ва селроҳа ҷойгир аст, ба ҷойҳои бехавф кучонида мешаванд. ин гуна оилаҳо аз ноҳияҳои кӯҳистони Масчоҳ, Айни, Деваштич ва Сипитамен ба ноҳияи Зафаробод муҳоҷирати экологӣ мекунанд. дар соли 2024 ба нақша гирифтагӣ шуд ки дар ҳудуди вилояти суғд мо 55 та хуҷагӣ ба нақша гирифтагием ки ин ноҳияе ки аз ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ ба ноҳияи Зафаробод кучонида мешавад ки инам дар ҳамун ҳолатҳои фавқулода ҳамун ноҳияи Зафаробод дар ҷамоати деҳоти равшан, деҳаи дӯстӣ, ҳамун шаҳрвандоне ки мисол дар минтақаҳои хавфнок зиндагӣ мекунанд, аз он ҷумла ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ дар соли 2024 30 нафар ба нақша гирифтагӣ дар ноҳияи Зафаробод кучонида мешаванд. раванди муҳоҷирати экологӣ бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои номатлуби табиӣ ба мавзеъҳои бехавф кучонидани манзилҳои зери хавф, инчунин беҳтар гардонидани инфрасохтори деҳот роҳандозӣ мегардад. дар умум давоми 5 солаи охир муҳоҷирати экологии 1000 оила ба ноҳияи Зафаробод пешбинӣ шудааст.